ассалому алайкум биандагони азизу гиромӣ. То оғози мусобиқаи октагон 70 ё ба қавли муҳорибаҳои омехта дар маҷмӯаи Балван шолаки шаҳри Алматои Қазоқистон ҳамагӣ 12 рӯзи дигар боқӣ монд. дар қатори беҳтарин размандагони ин мусобиқа варзишгари тоҷик Фазлиддин Карим Мадрахимов, ки дар мусобиқаи октагон 68 моҳи декабри соли 2024 дар Ӯзбекистон дар муқобили мизбони мусобиқа размандаи шикастнопазири Ӯзбекистон Муҳиддин Мамаҷонов, ки 7 пирӯзӣ бебохт дошт, бо қарори ҷудогонии доварон ғалаба карда ҳамаро ба ларза овард. акнун аз рӯи даъвои Муҳиддин Мамаҷонов Фазлиддин Мадрахимови қаҳрамон аз нав дар матч реванш дар шаҳри Алматои Қазоқистон ба майдони рақобат хоҳад омад. ҳоло ин наворҳо аз ҳамон мусобиқа пешкаши шумо ҳастанд. Фазлиддин Мадрахимов мулаққаб ба Карим 11 апрели соли 1998 дар Тоҷикистон ба дунё омадааст. аз синни 10 солагӣ бо падару модар ва бародари калонияш дар шаҳри Тулаи Русия зиндагӣ мекунад. ӯ аз хурдсолӣ ба ду намуди гоштӣ ҷудо ва самбо шавқу рағбат дошт. мураббии асосии Фазлиддин Афелия Маргарян масъули асосии зарбаҳои фаннии ӯ ба ҳисоб меравад. оморҳои ин размандаи тоҷик дар расонаҳо ба нашр расиданд, ки 14 пирӯзӣ ва 5 бохт дорад. аз ин ғалабаҳо 6 нокаут, 1 буғикунӣ сабмишн, 3 қарори якдилонаи доварон ҳам ба қайд гирифта шуд. Мадрахимов соли 2021 иштирокчии гран-прии Hardcore MMA шуд ва дар нахустин қувваозмоиҳо бар Сӯроб Таибов дар даври аввал бо зарбаи путгувор рақибро ба нокаут фиристод. ӯ баъди мағлуб шуданаш аз Илya Волинец қарор дод, ки вазнашро ба 70 килограмм баробар карда барои камарбанди чемпионӣ мубориза барад. дар рақобатҳо Фазлиддин Карим дар даври дуввум Андрей Ефимов мулаққаб ба устошоуро ҳам ба нокаути фаннӣ фиристод ва шикаст дод. моҳи апрели соли 2022 Мадрахимов дар даври севум Дмитрий Климовро бо лақаби Сарбоз бо усули буғикунӣ мағлуб намуд ва дар вазни 70 килограмм қаҳрамони MMA Hardcore шуд. дар соли 2023 Мадрахим Каримов аз ҳама бештар мусобиқа гузаронида ба комёбиҳо муваффақ гардид. моҳи июли ҳамон сол Мадрахимов ва Аркадий Асипян барои камарбанди қаҳрамонии Hardcore дар мубориза буданд. Фазлиддин бо қарори якдилонаи доварон ғолиб омад ва аввалин чемпиони лигаи ду дивизион гардид. муборизи тоҷикистонӣ тасмим гирифтааст, ки дар октагон 70 дар Алмато ҳунарнамоии фаромӯшнашавандаи худро нишон дода бори дигар исбот намояд, ки даъвогарон дар ҷои худ нишинанд. ҳарифи ӯ Муҳиддин Мамаҷонов бо лақаби чап, яъне бо дасти чап зарба мезанад, машҳур аст. ӯ дар 7 рақобат шаҳди пирӯзӣ чашида 29 декабри соли 2024 тавре гуфтем аз Фазлиддин Карим Мадрахимови қаҳрамон шикаст хӯрд. Фазлиддин Мадрахимов орзу дорад, ки чемпиони аввалини октагон аз Тоҷикистон шавад. барои ӯ ғалаба бар беҳтарин нокаутчони ӯзбекистонӣ санҷиши ҷиддӣ хоҳад буд. мо ба Фазлиддин Мадрахимов комёбӣ хоҳонем ва 23 феврали соли равон ӯро дастгирӣ мекунем. Раздельным решением судей победу в данном бою одержал боец синего угла клетки Фазлиддин Карим Мадрахимов. Я думаю, что это был очень близкий бой. Карим, ты слышишь болельщиков? Ты слышишь их гул? Они недовольны решением. Что ты им ответишь? Всем ассаламу алейкум. Все те, кто пришли поддержать меня и освистывать. Вам тоже огромное спасибо, что вы сейчас пришли и создаете здесь атмосферу. Хоть освистываете. Меня за столько боев первый раз в жизни освистывают. Мне это даже нравится, ребята, продолжайте! Кайф!
Я в первую очередь хочу поблагодарить Underdog. Спасибо огромное, что Октагон Underdog за возможность, которую дает нам, спортсменам, чтобы выступать на этой клетке, показать свои навыки. Вот. И хочу поблагодарить свой угол. Огромное спасибо, что вы сегодня со мной есть. Афель, мой угол сейчас приехали ко мне с разных стран сейчас. Вот. Афель, огромное спасибо, мой родной брат Нурдинджон Акаджон. Рамат колонки Омади. Маганда Хасанов Кидабарми постоянно.